امروز функсияи ҷудошавандаро дида мебароем. Модулияи дифференсиалӣ вақте ки ҷудошаванда чӣ маъно дорад? Вақте ки функсияи мо функсия аз ҷиҳати x ва аз ҷиҳати y-ро ҷудо карда тавонем, онҳоро мо функсияи ҷудошаванда мегӯем ва барои ҳалли кори онҳо як метод аст. Аввал биёед функсияи ҷудошавандаро аз назар гузаронем. Нигоҳ кунед, дар инҷо функсия x зарби y квадрат байни инҳо зарб аст. Дар инҷо функсия f-и ман ин x аст ва функсия g-и ман ин y квадрат аст. Дар инҷо бошад, нигоҳ кунед, аз ҷиҳати x ягон чи нест. Агар ягон чи набошад, вай ҳамвақт мумкин бо адад ҳам додана шуда мумкин ё ин ки як аст. Функсия g-и мо бошад y квадрат ҷамъи 3. Дар функсияи дуюм чӣ хел аст? Функсия f-и ман ин x ҷамъи 2 аст. Функсияи g аз ҷиҳати y як тақсими y куб. Инҳо функсияҳои ҷудошаванда, яъне x ва y-ро ман ҷудо карда метавонам. Баъд чӣ кор мекунем? Барои ҳалли кор метод чӣ хел аст? Функсияи y-ро ман ба тарафи чап мегирам, dx-и дар таги dy бидонам ба тарафи рост мегирам ва ин чӣ мешавад? Як тақсими функсияи g dy баробар мешавад ба функсияи f аз ҷиҳати x ва инро мо ҳар тарафу интегралашро мегирем. Дар инҷо интеграл аз тарафи чап аз ҷиҳати y мешавад ва тарафи рост аз ҷиҳати x ва баъд мо метавонем y-ро ёбем. Y-ро функсияи y аз ҷиҳати x-ро ёбем. Мақсад ҳамин аст. Дар мисол бинем, масалан, мебинем функсияи ҷудошаванда x ва y ҷудо карда метавонам. Биёед ҳамон методро истифода барем. Ман y-ро ба тарафи рост мегирам. Вақте ки тарафи рост гирам, як тақсими y dy мешавад ва x dx. Акнун ду тарафро интегралашро мегирам. Чӣ хеле ки мо медонем тарафи чап ин функсия ln y аст, баробар аст ба x квадрат тақсими 2 ҷамъи c. Ҳамон вақт c бояд биёяд ва баъд ба y лозим аст. Мақсади мо ҳамон вақт y-ро ёфтам, функсияи y аз ҷиҳати x-ро ёфтам. Чӣ кор мекунем? Ба шакли дараҷа мегардонем. Мо медонем ки асос дар инҷо e аст, ё ин ки e ва ин мешавад y баробар аст ба e дар дараҷаи x квадрат ҷамъи 2 ҷамъи c ва аз инҷо мо метавонем навишта e дар дараҷаи x квадрат тақсими 2 зарби e дар дараҷаи c. Нигоҳ кунед, инам як адад аст. Дар инҷо номаълум ё ивазшаванда нест. Инро биёед бо ҳарфи дигарам ифода карда метавонем. Бигзор a бошад ва функсияи мо баробар мешавад ба a зарби e дар дараҷаи x квадрат тақсими 2. ин аст модули дифференсиалӣ аз ҷиҳати функсияҳои ҷудошаванда. Боз як мисол бинем. Чӣ хел ки дидем, дар инҷо x нест ва x дар инҷо чӣ маъно дорад? Функсияи x аз ҷиҳати x як аст. Ва чӣ кор мекунем? Ҳамин функсия нависем. Функсия f дар инҷо як аст, функсия g дар инҷо як тақсими y квадрат аст. Мо инро y квадратро ба тарафи чап мегирем. Y квадрат y баробар мешавад ба dx. Баъд ҳар тарафро интегралашро мегирем. Тарафи чап мешавад y дар дараҷаи 3 тақсими 3 баробар ба x ҷамъи c. C-ро як бор навиштан кифоя аст. Метавонем ба тарафи чап, тарафи рост навиштан. Дар охир як адад мешавад вай. Баъд чӣ кор мекунем? Ин мешавад ҳар тарафро ба 3 зарб мекунем. Y куб баробари 3x ҷамъи 3c ва ин мешавад y, албатта ки решая гирем, решаи куби 3x ҷамъи 3c-ро мо ино бо як адад дар охир як адад аст a гӯем. 3x ҷамъи a навишта метавонем.